Ассалому алейкум ҳамватанони арҷманд. пешниҳоди шумост нашри навбатии барномаи криминалии ахбори вазорати корҳои дохилӣ. Бо тамошои барнома шумо имкон доред оиди баъзе аз ҳодисаву воқеаҳои ҷиноятӣ ва кирдорҳои зидди қонунӣ ки дар давоми ҳафтаи охир милитсия дар ҳудуди минтақаҳои хизматӣ ошкор намудааст маълумот гиред. Дар студия бо шумо Морухсор Таваллузода. мақомоти милисияи шаҳри Турсунзода қадами устувор дар самти мусодираи маводи мухаддир гузошта ду ҳолати нашъаҷалобиро пешгирӣ ва беш аз 25 килограмм воситаи нашъадорро мусодира намуданд. Шикасти фаъолияти шабакаи трансмиллии нашъаҷалобӣ бо боздошти ду нафар нашъаҷалоби собиқадори интиқолдиҳанда натиҷаи коркард ва амалиётҳои бо барори оперативӣ аст. Подполковники милисия Нусратло Маҳмудзода оиди мусодира ва боздошти нашъаҷалобон гузориш таҳия намудааст. ба масъалаи мардумӣ пули бедарди миёнро соҳиб шудан барои нафарони ҷиноятпешия гӯё роҳату фароғат дошта бошад, аммо чунин хаёли хом ки танҳо бо роҳи ҷиноят орзу мешавад ба шикасти умр, сабаби бадбахтии зиндагии озоду хуш ва солҳо паси панҷараи маҳбасро ба вуҷуд меоварад. ду нафар нашъаҷалобе ки таҳти назорати оперативии кормандони шӯъбачаи кофтукови ҷиноятии шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Турсунзода қарор доштанд, бо ҳам робитаи хешӣ дошта нафси бад, пулпарастӣ ва соҳиби даромади калон шудан аз ҳисоби нашъаҷалобӣ оқибат фазои сарду торики маҳбасро барояшон пеш овард. гумонбаршуда Сафаров Маҳмадхоҷа Амирович соли таваллудаш 1964 сокини ноҳияи Фархори вилояти Хатлон аз ҷониби кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Турсунзода бо гумони бо худ доштани воситаи нашъадор дар ҳаҷми 1 килограмм дастгир гардид. аз Умар ду маротиба 1 кило афён, 1 кило чарс гирифта дар як муддати кӯтоҳ 90 000 сомонӣ фоида дидам. гумонбари дигареро ки барои ҳамшарикӣ дар содир кардани ҷинояти нашъаҷалобӣ кормандони шӯъбачаи кофтукови ҷиноятии шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Турсунзода дастгир карданд, аз ҷиноят ва ҷазо хуб огаҳ аст. то лаҳзаи дастгир шуданаш ду маротибаи дигар низ барои ба муомилот баровардани воситаҳои нашъадор дар Федератсияи Россия ва Ҷумҳурии Ӯзбекистон адои ҷазо кардааст. гумонбаршуда Сафарзода Умар Нусратулло соли таваллудаш 1978 дар ноҳияи Фархори вилояти Хатлон таваллуд шуда дар маҳаллаи Обчакорон дуи ноҳияи Фирдавсии шаҳри Душанбе истиқомат дорад. як маротиба нашъаҷалобӣ кардам, овардам, дар ҳамиҷа мондам, пулма гирифтам ба маблағи $15,000 гирифт. ба дуюм маротиба овардам, коргаро дастгир кардам мана. ҳангоми аз назаргузаронии манзили зисти гумонбаршуда Умар Сафарзода, кормандони шӯъбачаи кофтукови ҷиноятии шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Турсунзода 6 килограмм ҳашиш ва 19 килограмм воситаи нашъадори нави афюн, дар умум 25 килограмм воситаҳои гуногуни нашъадор дарёфт намуданд. гумонбарон дар ҳабси пешакӣ қарор дошта нисбаташон бо моддаи 200 қисми 4 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст. дар шӯъбаи тафтишоти раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд ҷинояте тафтиш шуда истодааст ки метавон онро ба ҷинояти кибернетикӣ нисбат дод. Як гурӯҳ бо ваъдаи кори сердаромад ва ба даст овардани маблағи калон ба мардумфиребӣ машғул гардида, асосан дорандагони ҳамёнҳои электрониро ки аз шабакаҳои иҷтимоӣ истифода мебаранд ба доми фиреб кашиданд. ҷабрдидагон ба таблиғотҳои беасос бовар карда фиреб хӯрданд. идомаи ин ҷиноят дар гузориши подполковники милитсия Акбар Шарифӣ. кормандони шӯъбаи кофтукови ҷиноятии раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд дар пайи санҷиши аризаи як нафар ҷабрдида ҳолати мазкурро ошкор карда муайян намуданд ки аз ин шеваи макрона зиёда аз 30 нафар фиреб хӯрдааст ва бо сафи зарардидагон идома дорад. нақшаи содиршавии қаллобӣ аз хориҷа тавассути барномаҳои интернетӣ идора мешавад. ба милитсияи Суғд муяссар шудааст ки як нафар аъзои ин гурӯҳи созмонёфта Шаҳрванд Икромалиев Муслимбек соли таваллудаш 1997 истиқоматкунандаи ноҳияи бешариқи вилояти Фарғонаи ҳамсоя кишварро боздошт намояд. саҳми ӯ дар амали гаштани нақшаи ҷиноятӣ дар он дида мешавад ки бо маслиҳат ва роҳнамоии ҳаммаслакони худ дар ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон
аз ширкатҳои мобилӣ симкорт гирифта дар Душанбе Сити Банк суратҳисоб кушода дар телефонҳои мобилии қаблан барои содир намудани ҷиноят дастрас кардааш дар барномаҳои Binance ва Bybit шаҳрвандонро ба қайд гирифта минбаъд телефони мобилиро ба хориҷа интиқол медиҳад. Симкорт ва ҳамёнҳои электронӣ бо роҳи ҷалб кардани асосан донишҷӯён бар ивази маблағи пулӣ ба дасти қаллобон меафтад. Ман вазифам омда аккаунт кушода сим карта гирифта Душанбе Сити кушода Тошкан ба мефисондам, через Тошкан Россияга мефисондем. Сим картага корбас кардам ба $50 медодем. аз ҷиҳати мавҷудияти рақамҳои мобилии ватанӣ ва муоширати хаттӣ бо забони тоҷикӣ ҷабрдидагон бовар мекарданд ки фаъолияти гӯё даромадноки онҳо дар дохили кишвар сурат гирифта истода онҳо фиреб намехӯранд. фаъолияти қаллобони интернетӣ тавассути пешниҳоди кори даромаднок, таблиғи ҳар гуна хизматрасониҳо аз ҷумла лайк гузоштан ба молу маҳсулот, тарғиби ширкатҳои брендӣ сурат гирифта дар аввали шиносоӣ ба ҳамёни шахси ҷалб гардида маблағи ночиз интиқол карда мешавад ва минбаъд ваъда дода мешавад ки бо гузарондани маблағ ба суратҳисобҳои пешниҳод гардида шахс метавонад маблағи калон ба даст оварад ва усули моилсозанда сабаб мешавад ки шаҳрвандон фиреб хӯрда пули худро аз даст диҳанд. дар ҳар навбат ҳамёнҳои электронии сунъӣ ба ному насаби ҷабрида сохташуда ба онҳо нишон дода мешавад ки гӯё маблағ пасандоз ва зиёд шуда истодааст. аммо таври тафтишоти пешакӣ ошкор намуд ин тавр набуда ҳолати мазкур назарфиребӣ мебошад ва маблағи ба суратҳисобҳо гузаронидаи ҷабридаҳо аз як ҳамёни электронӣ ба дигар ҳамёни электронӣ гардиш хӯрда аз тарафи қаллобони киберӣ аз они худ карда мешавад. мақомоти корҳои дохилӣ бо пешниҳоди матлаби мазкур ба маълумоти шаҳрвандон мерасонад ки ба ҳар гуна таблиғотҳои гӯё даромадноки пулӣ бовар накунанд ва бо умеди фоидаи осон зарар набинанд. айни ҳол дар иртибот ба ҳодисаи мазкур дар риёсати вазорати корҳои дохилии вилояти Суғд дар асоси талаботи моддаи 247 кодекси ҷиноятӣ қаллобӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст. сокини 36-солаи шаҳри Турсунзода худро дар образи ғоратгар нишон дода, шаҳрванди хориҷиро латукуб ва ғорат кардааст. нобакориро гумонбар шуда ҳарчанд пардапӯшона анҷом дода бошад ҳам, аммо милитсия кирдори ба ҷомеа хафнокро ошкор намуд. шарҳи пурраи ин ҷиноят дар гузориши навбатӣ. дар қатори ошкор кардани ҷиноятҳои содиршуда инчунин бо сабабҳои гуногун ҳастанд ҷиноятҳое ки нокушода монда бо гузашти начандон вақт оқибат аз ҷониби кормандони милитсия ошкор гардида содиркунандагони он низ муайяну дастгир карда мешаванд. аз ҷумла моҳи сентябри соли 2023 дар ҳудуди шаҳраки чоруми шаҳри Турсунзода шаҳрванди хориҷӣ Кулия Вячеслав Викторович соли таваллудаш 1978 муваққатан истиқоматкунандаи шаҳри Турсунзода он замон аз ҷониби шахси номаълум мавриди ғорат қарор гирифта гумонбар бо тариқи зӯроварӣ аз номбар шуда маблағҳояшро бо роҳи ғоратгарӣ аз худ карда буд. дар шӯъбаи вазорати корҳои дохили шаҳри Турсунзода бо моддаи 248 қисми 1 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида оиди ҷинояти содиршудаи ошкор нагашта чорабинҳои оперативӣ идома дошт. дар натиҷаи амалисозии чорабинҳои оперативии ҷустуҷӯӣ ба кормандони шӯъбачаи кофтукови ҷиноятии шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Турсунзода муяссар гардид ки гумонбар содиркунандаи ҷинояти ғоратгариро муайяну дастгир созанд. ӯ Давлатов Равшан Раҳмонқулович соли таваллудаш 1988 сокини кӯчаи Аҳмади Дониши шаҳри Турсунзода пеш аз ин низ барои содир кардани ҷинояти ғоратгарӣ суд шудааст. нисбати гумонбаршуда Равшан Давлатов боз барои содир кардани ҷинояти ғоратгарӣ бо моддаи 248 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда ӯ ба ҳабси пешакӣ гирифта шудааст. яке аз кирдорҳое ки бо таъсири худ оромии ҷомеаро халалдор месозад муомилоти маводҳои гуногуни тарфгарӣ ба истилоҳ пиротехникӣ аст. тибқи муқаррароти қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон ҳама гуна кирдорҳои алоқаманд ба чунин маҳсулот, яъне ворид намудан, нигоҳ доштан, фурӯхтан ва истифодаи маводи тарфгарӣ манъ мебошад. шарҳи бештар дар гузориши навбатӣ. дар дораи чорабинҳои оперативии ҷустуҷӯӣ кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Хуҷанд ду ҳолати даст задани шаҳрвандон ба хариду фурӯши маводҳои тарфгариро ошкор намуданд.
аз шаҳрванд мусои фазлиддин абдукамолович соли таваллудаш 2003 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти хистеварзи ноҳияи бобоҷон ғафуров 43200 адад маводҳои тарфгарӣ бо номгӯи трения мусодира гардид. Боздоштшуда ин миқдор маводи тарфгариро тариқи қочоқ бо мақсади минбаъд интиқол додан ба даст оварда мехост аз фурӯши он фоида ба даст оварад. ба мақсади фоидаи муфид даст ба овардан 2 коробка маводи пиротехникия харида аз ҷамоати хистеварз фурӯхтам. چند پول خریده چند پول فایده بود 2200 خریدم 2.5 фурӯхтам. 300 сом. همین کار با دست زدگیش солҳои пеш када будам анча пеш. آیا شما نمیدونید که همین کردار شما در میدانستم. جوابگاری دارد фоидае ки бар ивази нороҳатӣ ба дигарон ва қонуншиканӣ ба даст меояд наметавонад самаранок бошад. ба ҳамин монанд милитсияи шаҳри хуҷанд аз паҳну фурӯши маводи тарфгарӣ аз ҷониби навраси 15-сола истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти ғозиёни ноҳияи бобоҷон ғафуров дар ҳудуди маҳаллаи комбинати абрешими шаҳри хуҷанд пешгирӣ карда аз номбурда 10 баста маводи тарфгарии садодиҳанда бо навиштаҷоти трения мусодира намуд ки дар умум 1000 ғилофакро ташкил медиҳад. дар шӯъбаи дуюми вазорати корҳои дохилии ноҳияи бобоҷон ғафуров низ корбарии милитсия шахсияти муомилоткунандагони маводи тарфгариро ошкор намуда истодааст. Санаи 4 декабр ваколадорони оперативии шӯъбаи мазкур воридсозандаи маводҳои тарфгарӣ шаҳрванд Раҳмонов Эҳсон Абдуҷамилович соли таваллудаш 1987 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти хистеварзи ноҳия ба ҳудуди маъмуриро муайян намуда зимни кӯшишҳои навбатӣ ӯро дар шароити идорашавандаи оперативӣ боздошт ва 43200 адад маводи тарфгарӣ мусодира карданд. пӯшида нест ки дар баробари халалдор кардани осудагии аҳолӣ оташангезӣ ва аз таъсири истифодаи ғайримақсадноку нодуруст ҷароҳатбардорӣ оқибатҳои нохушӣ маводҳои тарфгарӣ мебошад. дар кирдори ба муомилоти ғайриқонунӣ бо маводи тарфгарӣ машғулшавандагон аломатҳои таркиби ҷиноятӣ дар моддаи 199 иловаи 1 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон пешбинӣ шуда ҷой дорад. бо назардошти ҳолатҳои дар боло оварда шуда рависати вазорати корҳои дохилии вилояти Суғд ҷиҳати халал наёфтани осоиштагӣ дар рӯзҳои чорабиниҳои солинавӣ аз шаҳрвандон қатъиян талаб менамояд ки аз муомилоти ғайриқонунии маводҳои тарфгарӣ худдорӣ намоянд. як нафар истиқоматкунандаи 26-солаи шаҳри Ваҳдат шаҳри Турсунзодаро макони дуздӣ интихоб намуду ба даст афтод. манзилҳои иштиқоматии сокинони шаҳри Турсунзода ҳадафи ҷавони тасарруфкор қарор гирифтанд. ин муттаҳам дар 21 лаҳзаи ҷинояти дуздӣ гумонбар буда асосан тиловорӣ ва маблағҳои мардумро ба яғмо бурдааст. маълумоти бештар дар гузориши навбатӣ. пайдарҳам содир шудани ҷинояти дуздӣ дар ҷамоатҳои деҳоти Ҷура Раҳмон ва Турсун тӯйчии шаҳри Турсунзода сокинонро ба ташвиш оварда буд. аз рӯи арзу муроҷиати шаҳрвандон ба шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Турсунзода маълум гашт ки гумонбар аз манзили зисти сокинони ҷамоатҳои зикршуда маблағ ва ҷавоҳироти тиллогинро тасарруф мекардааст. силсила дуздиҳо дар дили шаб содир шуда гумонбар дар ҳолати ноаён аз ибтидои моҳи ноябр то анҷоми он 21 лаҳзаи ҷинояти дуздиро содир карда буд. амалӣ намудани чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯии кормандони шӯъбачаи кофтукови ҷиноятии шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Турсунзода шабонарӯзӣ ҷараён дошт. ба даст овардани далелҳо оиди содир шудани ҷиноятҳои дуздӣ таҳти мушоҳидаҳои оперативӣ қарор додани мавзеъҳои мавриди ҷиноят интихоб шуда аз ҷониби гумонбар барои кормандони милитсия натиҷаи бобарори оперативӣ дод. гумонбаршуда Ҳалимов Азаматулло Самандарович соли таваллудаш 1998 сокини деҳаи Арбобии ҷамоати деҳоти Симиганҷи шаҳри Ваҳдат бори нахуст нест ба кирдори ҷиноятӣ даст задааст. ӯ қаблан соли 2020 барои содир кардани ҷинояти дуздӣ бо моддаи 244 қисми 3 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон бо ҳукми суди ноҳияи Синои шаҳри Душанбе ба муҳлати 4 сол аз озодӣ маҳрум гардида моҳи марти соли 2024 ба озодӣ баромадааст. аз нишондоди худи гумонбар ӯ на танҳо дар ҳудуди шаҳри Турсунзода 21 лаҳзаи ҷинояти дуздиро содир кардааст, инчунин дар шаҳрҳои Ваҳдату Норак низ ҷинояти дуздиро содир кардааст ки дар умум 33 ҳолатро ташкил дода гумонбар маблағ ва тиловориҳои бо роҳи ҷиноят ба дастовардаашро ба шаробнӯшӣ ва дар марказҳои дилхушӣ сарф карда як воситаи нақлиёти тамғаи БМВ-ро низ ба маблағи 35 000 сомонӣ харидорӣ кардааст. дар умум ин гумонбар ба ҷабрдидагон зиёда аз 300 000 сомонӣ зарар расонидааст.
аз дастгоҳҳои мушоҳидавии манзили зисти баъзе ҷабрдидагон ба кормандони шӯъбачаи кофтукови ҷиноятии шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Турсунзода наворҳо дастрас гардид, ки воқеан ҳам гумонбар бо корд мусаллаҳ дар рӯи niqob ва бо дастпӯшак вориди хонаҳои ҷабрдидагон шудааст. баъди дастгир гардидани гумонбар аз ӯ миқдори тиловорӣ, маблағ ва воситаи нақлиёте ки ӯ аз ҳисоби ҷиноят ба даст овардааст, ҳамчун далели шайъӣ дарёфт карда шуд. шаҳрвандон ба хусус сокинони шаҳрҳои Ваҳдату Норак ва Турсунзода ки аз кирдорҳои ҷиноятии ин гумонбар зарари молӣ диданд, метавонанд ба шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Турсунзода муроҷиат кунанд. бо моддаи 244 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон тафтишот идома дошта эҳтимол аст бо мусоидати шаҳрвандон дигар ҳолатҳои ҷинояти дуздӣ бо иштироки ин гумонбар ошкор гардад. дар ноҳияи Кушониён дар асоси муроҷиати сокинони ноҳия фаъолияти боз як маркази дилхушӣ боз дошта шуд. ин маркази хизматрасонӣ дар ошёнаи якуми бинои истиқоматӣ ҷойгир буда ба оромии сокинони бино дар нимашаб халал расонидааст. ҳамзамон ба талаботи қонунгузорӣ ҷавобгӯ намебошад. гузориш дар ин хусус. халалдор намудани оромии шаҳрвандон ва барҳам задани осоиштаҳолии сокинон ба помол гардидани ҳуқуқу манфиатҳои инсон ва шаҳрванд оварда расонида, милитсия ҳамчун ниҳоди муқтадири ҳифзи тартиботи ҳуқуқии ҷомеа баҳри барқарор намудани ҳуқуқҳои помолшудаи сокинон ва пешгирии ҳуқуқвайронкуниву ҷинояткории таъбирҳои муассир меандешад. ба мақомоти милитсияи вилояти Хатлон чанд нафар аз сокинони ноҳияи Кӯшониён бо ариза муроҷиат намуданд ки аз моҳи сентябри соли равон то ин ҷониб дар ошёнаи якуми манзили истиқоматиашон воқеъ дар ҷамоати деҳоти Бӯстанқалаи ноҳияи Кӯшониён маркази хизматрасонӣ караоке бо номи Мониса аз соати 18 то 3 шабона фаъолият менамояд, ки ин боиси халалдор гаштани оромии бошандагони бинои истиқоматӣ гаштааст. از سال 2012 خونه گفتایی خریدگیم زندگی میکنیم همین بینودا همین دیم تا جمع جرده دیسکا کلوب شدن شاوی درست خوب نیستیم تو ساعتای سیرن همین دیسکا کلوب موزیکا یا بلندای نمتاری و همین به ترتیبی شاوی درست میان در تو همین به ترتیبی میکنن سرور روز میشن میخیزیم اما جزیره و نمیده خلق دیگه میگیم شون گوش مونا میکنن. зимни санҷиш муайян карда шуд ки маркази хизматрасонӣ ба шаҳрванд Ғоибов Исмоил соли таваллудаш 1999 тааллуқ дошта ба сабаби мардум норозигӣ баён намуда аз ҳамаи шаҳрвандо узр мепурсем. бинобар сабаби халалдор кардани оромии ҷамъиятӣ ва ҷавобгӯ набудан ба талаботу меъёрҳои муайян намудаи қонун фаъолияташон ба пуррагӣ қатъ карда шуд. имрӯзҳо дар тамоми қаламрави ҷумҳурӣ аз тарафи мақомоти корҳои дохилӣ ҷиҳати пешгирӣ аз танбашавӣ дар роҳҳои нақлиётгард ва таъмини бехатарии иштирокчиёни ҳаракат дар роҳ чорабиниҳои мақсаднок гузаронида шуда истодааст. зимни хизматбарӣ дар шаҳрҳои Ҳисор ва Ваҳдат чанд ҳолати қонунишикании ронандагон ба қайд гирифта шуд. ҳангоми хизматбарӣ аз ҷониби гурӯҳи корӣ дар ҳудуди шаҳри Ҳисор ҳолатҳои беиҷозатномаи мақомоти ваколатдор сиёҳ кардани воситаи нақлиёт бо рақами қайди давлатии бегона ва дар қатори дуюм гузоштани автомашина ба қайд гирифта шуд. аз ҷумла ронандаи автомашинаи тамғаи Лада беиҷозатномаи сиёҳшиша, ронандаи автомашинаи тамғаи Opel Zefiro Раҳмонов Иззатулло беиҷозатномаи сиёҳшиша. мо ин ҳамин мошинаи Москва овардем ба муҳлати аз дим дуромадагимон имрӯз як рӯз гузаштага сиёҳшиша бародаро ҳамин сиёҳшишаро ки дур овардем бародаро то 10 рӯз муҳлатай баъди 10 рӯз усу штрафай бародаро тибқи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон ин штраф карда мешава бародаро агар боша ҳамин 8 рӯз баъд дур омадед 8 рӯз баъд шишотона синимат кинед бародаро востона обязательно нигоҳ кинед ки востонам нагзара ба хатогӣ роҳ натиҳед. ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи Opel Zefiro рақами қайди давлатӣ 4443 RR01 ҳангоми санҷиш кормандони бозрси давлатии автомобилӣ ҳангоми боздошт кардан аз вақти санҷиш маълум гашт ки иҷозатномаи сиёҳшишааш муҳлаташ гузаштааст ки нисбати ронанда протоколи маъмурӣ тартиб дода ба ҷаримагоҳи шаҳри Ҳисор дастрас карда шуд. мо ронандаи ҳамин мошини Opel Zefiro 4443 муҳлати ҳамин сиёҳшиша як рӯз гузашта дигар такрор намешавад.
ронандаи автомошинаи тамғаи лексус бобоев валӣ, ронандаи автомошинаи тамғаи электромобил сатторов азимҷон дар қатори дуюм манъ карданд ки онҳо низ боздошт ва ба ҷаримагоҳ дастрас карда шуданд. дар қатори дуюм боздошт гардид, ба нисбаташ протоколи маъмурӣ тартиб дода шуд, ба ҷаримагоҳи шаҳри ҳисоб ворид карда шуд. ман ронандаи автомошинаи ҳамин лексус дар дуюм қатор манъ кардам. мумкин набуда ҳамунҷа манъ кардан, мо хато кардем, дигар ислоҳ шид, дигар мо такрор намекунем. ронанда дар қатори дуюм таваққуф карда буд, ба дигар воситаи нақлиёт монегӣ ба вуҷуд меовард, ба тамбашавӣ роҳ медод, воситаи нақлиёт ба ҷаримагоҳи шаҳри ҳисор дастрас карда шуд. очилдӣ ваҳром мебошам, дар дуюм қатор манъ кардам, дигар такрор намешавад. ҳамчунин аз ҷониби кормандони шӯъбачаи бозрасии давлатии автомобилӣ дар шаҳри Турсунзода низ зимни хизматбарӣ ҳуқуқвайронкунии ронандагон муайян гардида нисбаташон чораҳои қонунӣ андешида шуд. аз ҷумла се ҳолати дар воситаи нақлиёт насби навиштаҷот бо ҳуруфи арабӣ муайян гардид ки ин ронандагон худ тарҷума ва маънои ин навиштаҷотҳоро дарк намекунанд, танҳо барои худнамоӣ ба ин ҳуқуқвайронкунӣ даст заданд. ронандагони воситаи нақлиёти тамғаи хундай саната рақами қайди давлатиаш 1501 КК01, воситаи нақлиёти тамғаи Opel Astra рақами қайди давлатиаш E493 VO 550 рус ва воситаи нақлиёти тамғаи Opel Astra рақами қайди давлатиаш O068 TO 790 рус бо ҳамин намуди ҳуқуқвайронкунӣ боздошт ва воситаҳои нақлиёт ба ҷаримагоҳ дастрас карда шуданд. илова бар ин як ҳолати бо плёнка сиёҳ намудани шишаи пешорӯ ба истилоҳ напавал аз ҷониби масъулини шӯъбаи бозрасии давлатии автомобилӣ дар шаҳри Турсунзода муайян карда шуд. нисбати ронандагоне ки дидаву дониста ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ содир карданд, протоколҳои маъмурӣ тартиб дода шуда воситаҳои нақлиёт ба ҷаримагоҳ дастрас карда шуданд. ҳамватанони арҷуманд, гузоришҳои пешниҳодшуда танҳо барои баланд бардоштани маърифати ҳуқуқи шумо пешбинӣ шудааст. тавре мушоҳида кардед, ҳар амали ғайриқонунӣ дер ё зуд ошкор ва шахсе содир карда аз ҷазо бебаҳра намемонад. то дидори навбатӣ саодати рӯзгори шуморо хоҳонем. хайр.